салом ба кулли мухлисони шабакаи иҷтимоии Париматч Тоҷикистон. Ман Фирдавс ҳастам ва мо кори худ бозии фоли футболро идома медиҳем. Ин навбат санаи 5 июл моро бозии Истаравшан ва Хуҷанд интизор аст. Албатта дар ин дидор Истаравшан мизбон хоҳад буд. Тими Хуҷанд бошад, чӣ тавре ки ҳамагон тамошо карда истодаед дар ҷоми АФК дар ҳақиқат бозии зебо нишон медиҳад ба ҳамагон ва ҳатто ба марҳилаи навбатӣ ҳам роҳхат пайдо кард. Тими Истаравшан бошад, бисёр ба хатогиҳо роҳ дод ва ба мо ин навбат шояд ки бо як қувваи нав баргардад ва ногуфта намонад ки дар яке аз дидорҳои қаблӣ Илҳомҷон Баротов пентатрик, яъне дар як дидор 5 гол ба самар расонд. Чӣ гуна бози моро интизор аст? Инро мо аз мухлисоне ки имрӯз вомехӯрем пурсон хоҳем шуд. Ту ҳам бекор наистода зери шарҳи ин видео пешгӯи худро оиди бози Истаравшан ва Хуҷанд бинавис. Мо бошад сар кардем. баҳодур шуда назди мо қарор дорад ва аз ин мухлиси футбол пурсон мешавам ки дар дидори Истаравшан ва Хуҷанд кадоме аз ин тимҳо ғалаба ба даст меорад ва бо кадом ҳисоб. баҳодур шо боригар шомадед. раҳмат, салом ба шумо ва гумон мебарам ки Хуҷанд мебарад, барои он ки Хуҷанд тими боқувват аст. ин ҳақиқат аст да. яъне дар бозиҳои охир ки дар АФК баргузор гаштанд, Хуҷанд пурқувваттар буд, пурнерӯтар буд, гузашт ва Истаравшан бошад умуман имконият надорад. шояд дошта бошад. шояд. ҳисоби охирин чанд бар чанд? ҳисоби охирин шояд 1-0. 1-0. бале. Хуҷанд 1, Истаравшан 0. бале. Ташаккури зиёд барои хуб, ташаккур. ин навбат мухлисони хориҷӣ дар назди мо қарор доранд. Арҷу ва Адира. Салом. Hello, Noiman Firdaus. My name is Firdaus. Arju and Adira. Arju, which team will win in the game of Istaraafshan and Khujand? And what would be the score? I think Istaraafshan will win on 2-1. Istaraafshan bo hisobi 2-1 g'alaba ba dast meorad dar in didor. Thank you for Arju and Adira. Now it's your turn. I think Khujand will win in 1-1. 1-1 you think? Yeah. So it would be draw match. Bozi musovi meshavad fikr dorad Adira 1-1. Tashakkuри ziyod. Thanks. дар назди мо мухлиси футбол қарор дорад. дар асл агар бо он сӯзание ки дар дасти ӯ мебинем, ӯ дар асл мухлиси Галатасарай аст, аммо футболро дӯст медорад ва дар бозие ки дар оянда моро интизор аст миёни Истаравшан ва Хуҷанд пурсон мешавем аз ин шахсе ки дӯстдори футбол аст ва аз ин бозӣ чӣ интизорӣ дорад. Селчук аби Истаравшан ile Hoçand oyunu var. Evet. Sizin için kim bu oyunda kazanacak? Burası 3 olur. Хуҷанд 3 gol mezanad. Burası 2 olur. Va Istaraafshan boshad 2 gol. Tashakkur ziyod ba shuma megem. Ne demek? Çok teşekkürler size. Salomat bosh. Саид ва Мустафо дар назди мо қарор доранд. Аз онҳо пурсон мешавам ки дар бозии Хуҷанд ва Истаравшан кадом даста ва бо кадом ҳисоб ғалаба ба даст меорад. Саид, Хуҷанд ё ки Истаравшан? дастаи Хуҷанд бо ҳисоби 3-1 ғолиб мешавад. Фикр дорад Саид. Ташаккур мегзанем ба Мустафо. Мустафо 2-1. 2-1 Хуҷанд ғалаба ба даст меорад. суҳбати имрӯзаи мо бештар бо меҳмонони пойтахти миллати азизамон шаҳри Душанбе аст ва мо албатта хурсанд ҳастем. дар назди мо қарор дорам мухлисони футбол Фарук ва Вақас. боварӣ дорам ки номашонро дуруст талаффуз кардам ва ягон ғалат накардам. Noiman Firdaus аст. My name is Firdaus. There is an upcoming football match between Istaraafshan and Khujand. So what do we want from you? To predict the score of this match. We have Khujand, which is playing better in the international football events, and Istaraafshan, which has like temporary crisis. So, starting from Farouk, which team will win? Istaraafshan or Khujand in this game? I think Khujand will win. Okay, and what would be the score? Maybe 3. 3 by 2. 3 by maybe. 2. Khujand 3, Istaraafshan 2. Thank you. Let's move to Waqas. Yeah, I choose well Khujand.
Хуҷанд too. Yeah, Khujand, Not yeah. Istarafshan. No, no. Maybe Farooq will make a mistake. No. You said Khujand is like played better at international level, Okay, so that's so why we Khujand, chose. how many goals will score? Maybe 5. 5 goals. 5 of 3 goals. Come on. Yeah. I think Daler Yodgorov, I think the striker of this game, Daler, this team will, will be happy if he scores 5 goals. Yeah, okay. Because he's I playing hope quite so. well. So Yeah, 5 by 1. 3. 5 by 3. 3, yeah, 5. 5 بر 3 فکر Yeah. میکند وقت تشکر زیاد میگم با مهمانان این بازی فوتبال